падару модарай. Ҳамун ҷавоное ки падар ё модар то ҳаёт аст, бисёр хоҳиш мекунам, аз фурсат истифода баре, хизмати ёра бикунед, дуошуна бигире. Ҳар касеро ки падару модараш аз ӯ хушнуду розӣ ҳастанд, Худои бузург аз ӯ хушнуду розӣ аст. Мо ҳам як нозукиро ҳамеша фаромӯш мекунем. Дар дунё ҳеҷ кас мову шуморо мисли падару модармо дӯст намедорад, дӯст доштаам наметавона ба шумо. Ин маҳаббати зан, маҳаббати фарзанд, ин маҳаббатҳо ҳастанд, аммо ин маҳаббатҳо ҷои маҳаббати падару модарро гирифта наметавонанд нисбати фарзандошу. Ин маҳаббатҳое ки масалан зан ба шавҳар дора ё ки фарзанд ба падар дора, кам кам эгоистиян. Эгоистиро медоне, на? Як нависандаи рус аст, Чернишевский, дар мактаб омад, хонденаш.